Э, бураби, чӣ хеле хича тема кадиса? Рост мегӯянд, чӣ вақт тема кадиса? Охи, бародаро, и формаома нав харидим ку, дар назарум гарини бад красавчик тофтесам. Бо ку ду се мошид зал рафтесам, таначам гарини бад фасон шудагам. Любой дихта ки ин пеши мезгара, як бор нигоҳ мекунам ку, бо як бори дига нигоҳ мекунам. Эй, бача, як минут мумкинай? Дидена, оз ман мерам, миём, шумо беарӯсо бишинед инҷа. Салом алейкум. Алейкум салом. Сӯзи, хубӣ? Меша, шукр. Чӣ хизмат кунем, асал? Ман питса заказ кардам, куҷо шуд? Чӣ? Бози формои ман официанта монанда? Ҳа. Ҳозир мегум, меёрам. Ҳа, чӣ гуфтак? Ҳичи, и қазора кард, гуфт, номер табите надодумеш. Шош мекунӣ? Хай, брат, номерота надодиш, ҳам питсаша бар бите, охи. No, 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 no.